Бузурге мегӯяд, инсон дар он сурат муваффақ мегардад, ки агар донишманд бошад. Барои донишманд шудан воқеан инсон бояд мутолиа кунад дигар. Ва агар мутолиа кардем, соҳиб дониш гардидем, дар ин ё он мавзӯъ метавонем мо ҳадди ақал андешаҳои солиму созгору судманди хешро пешниҳод бисозем. Ва дуруду салому паёми моро бипазиред, бинандаи закӣ ва соҳиб иззати телевизиони Сафина. Барномаи навбатии «Дунё пур аз ҷавонӣ» аст рӯи экранҳои шумо ва меҳмон дар хонадони шумо мо ҳастем, гурӯҳи эҷодӣ ва меҳмононе, ки дар студия мебинед. Дӯстони азиз, иқдом гирифтем, гурӯҳи эҷодии барномаи «Дунё пур аз ҷавонист», ки ин навбат атрофи мавзӯи афзалиятҳои таҳсил намудан дар зинаи магистратура бо омӯзгорони фаъол ва магистрантони фаъоли Донишгоҳи миллии Тоҷикистон суҳбате биёроем. Бартариятҳои зинаи таҳсилоти магистратура аз дигар зинаҳои таҳсилот дар чист? Гузаштани муассисаҳои таҳсилоти олии касбии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба фазои байналмилалии таҳсилот, зарурати таъсиси як қатор зинаҳои таҳсилот дар низоми таълими муассисаҳои таҳсилоти олии касбии Ҷумҳурии Тоҷикистон пайдо шуд, ки зинаи таҳсилоти магистратура яке аз ин иқдомҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ворид намудани муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ба фазои байналмилалии таҳсилот ба ҳисоб меравад. Зинаи таҳсилоти магистратура тибқи стандарти давлатии таҳсилот дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шакли таҳсили рӯзона ва фосилавӣ 2 сол ва 3 сол дониш магистрантонро ба таҳсил фаро мегирад ва дар асоси низомномае, ки бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон 30 декабри соли 2007 таҳти рақами 650 тасдиқ шуда буд, аз он рӯз то ба имрӯз идома дорад. Аслан зинаҳои таҳсилот, зинаи таҳсилоти магистратура баъд аз зинаи таҳсилоти бакалавр аст ва айни ҳол дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ зинаи таҳсилоти бакалавр, магистратура, докторантураи PhD ва постдокторантура амал мекунад, ки зарурати тай намудан ва таҳсил дар ҳар як ин зинаҳои таҳсилот аст ва мақсад аз таҳсил дар зинаи магистратура идомаи таҳсил ва ба кори илмӣ таҳқиқотӣ машғул шудани унвонҷӯ ва донишҷӯ мебошад, ки айни ҳол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо таъсиси Комиссияи олии аттестатсионии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки баъд аз зинаи докторантураи PhD унвонҷӯён рисолаҳои илмии хешро дифоъ мекунанд, зарурати таҳсил дар магистратура хеле муҳим арзёбӣ гардидааст. Зарурати ба фазои байналмилалӣ ворид шудан се зинаи таҳсилот ба миён омад: зинаи таҳсилоти бакалавр, магистратура, инчунин мутахассис. Тибқи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, бартарият дар он аст, ки вақте ки мутахассис ё ки донишҷӯ дар зинаи бакалавр таҳсил мекунад, ба зинаи аспирантура ё ки доктор PhD пештар сафарбар гардидан, на он қадар таҷрибаи хуб доштанд. 2 соле ки, масалан, ба зинаи магистратура ҷалб карда мешаванд, бевосита дар ин ҷо устодон бо донишҷӯён чӣ дар корҳои илмӣ таҳқиқотӣ, чӣ дар корҳои социологӣ, пурсишҳои социологӣ, чӣ дар рафти дарс, инчунин таҷрибаомӯзиҳои таълимӣ, омӯзгорӣ, таҷрибаомӯзиҳои илмӣ таҳқиқотӣ сафарбар карда мешавад, ки донишҳои худро барои ба зинаи доктор PhD сафарбар гардидан боз ҳам мукаммалтар мекунанд. Пас аз мукаммалтар шудан, барои дифоъ намудани рисолаҳои номзадии худ, барои таҳқиқотҳои намудаи онҳоро дар шакли талаботи бозори меҳнати муосир пурра кардан, яъне кӯмак мекунад, маълумоти зиёдтар пайдо мекунад. Воқеан ҳам, масъалаеро, ки ози мавриди баррасӣ қарор доданд, яке аз масъалаҳои актуалӣ ба ҳисоб меравад дар замони кунунӣ. Чаро? Чунки дар зинаи магистратура шахсоне фаъолият мекунанд, яъне ки ба таҳсил фаро гирифта мешаванд, ки онҳо воқеан ҳам аз назари зеҳнӣ аз дигар ҳамсолон ё ҳамсабақони худ тафовут доранд. Ва ин як паҳлӯи масъала. Паҳлӯи дигари масъала он аст, ки масалан дар яъне ки шакли таҳсили пештара ин ҳар нафаре, ки таҳсил мекард, ҳудуди 5 сол таҳсил мекард. Ва ин хубиш дар он аст, ки 4 сол таҳсил мекунад дар зинаи бакалавр ва ҳар касе, ки мехоҳад дар риштаи илм, яъне ки фаъолияти илмӣ эҷодӣ ба роҳ монад ва ҳамчун нафароне, ки гӯем, ки ба илм сару кор мегиранд, ба таҳқиқотҳо сару кор мегиранд, инҳо ҳамон нафарҳое ҳастанд, ки баъдан майл ба хониши магистратура пайдо мекунанд, сипас ба доктор PhD ё ки масалан унвонҷӯ, яъне ки ба таҳқиқотҳои илмӣ дар шакли мукаммал. Ва воқеан ҳам ин масъала яке масъалаҳои бисёр ҳам зарурӣ ҳисоб мешавад. Агар ҳар қадаре ки аҳолӣ ё ки гӯем ки аз ҳисоби насли наврас майл ба рӯ ба илм биёранд, пойдории давлату миллат аз ҳамон яъне ки шаҳодат меёбад. Ягона тафовут, фарқияти масалан таҳсил намудан дар зинаи магистратура дар он аст, ки зинаи магистратура ин бештар ба равона сохтани корҳои илмии таҳқиқотӣ, ин боз як дари дигареро боз мекунад барои ҳамон муҳассилине, ки дар оянда мехоҳанд фаъолияти худро ба корҳои илмии таҳқиқотӣ пайванданд. Чунки муҳассилине, ки дар зинаи бакалавриат аллакай таҳсил мекунанд, баъд ин ба магистратура мераванд, бештар нерӯи худро барои анҷом додани корҳои илмии таҳқиқотӣ, ки замина мегузорад, то онҳо дар оянда номзади илм шаванду докторҳои илм шаванду умуман ҳаёти худро ба илм бурда расонанд. Фарқияти ҳамин магистратура ё ки афзалияти магистратура он аст, ки як дари нав боз мекушоянд барои анҷом додани корҳои илмии таҳқиқотӣ. Дар байни донишҷӯён имрӯз як гап ҳаст: ман зинаи таҳсилоти бакалаврро хатм кардам, маълумоти ман нопурра аст. Бале, ин андеша ҳаст. Ин андеша аст, ҳолон ки донишҷӯе, ки зинаи таҳсилоти бакалаврро дар муассисаи таҳсилоти олии касбӣ хатм мекунад, ин таҳсилоти олӣ ҳисобида мешавад. Албатта. Ки баъди он дипломи намунаи давлатӣ дода мешавад, ки хатмкунанда ҳамчун соҳиби зинаи таҳсилоти олӣ ҳисобида мешавад, таҳсилоти бакалаврро аз рӯи ихтисоси фалон хатм намудааст, ва кӯшиш мекунад, ки барои, ба қавли муҳассилини имрӯза, барои пурра кардани диплом ба зинаи таҳсилоти магистратура дохил шавад. Ҳолон ки ин шакле, ки дар байни донишҷӯён аст, хел нест. Ҳар як зинаи таҳсилот таҳсилоти олӣ ҳисобида мешавад, ки дар стандарти давлатии таҳсилоти олии касбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ гардидааст, ва танҳо мақсад аз он иборат аст, ки донишҷӯе, ки ба зинаи таҳсилоти магистратура ҳуҷҷат меспорад, оянда ба кори илмӣ таҳқиқотӣ сафарбар карда мешавад. Яъне ин як қадам аст барои иҷро кардани рисолаи илмӣ ва ба зинаи таҳсилоти докторантураи PhD. Хуб мебуд, ки имрӯз бештар афзалияти дода мешуд ва хатмкунандагон бо мақсади таҳсил дар зинаи докторантураи PhD ба магистратура дохил мешуданд. Як сол ва ё 2 соле ки таҳсил кардед дар зинаи магистратура, чӣ омӯхтед аз ин зина? Хуб, чӣ барои шумо бахшид? Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 41-уми худ бевосита ҳуқуқи ҳар як фардро ба таҳсил кафолат медиҳад. Албатта, ин ҳуқуқи ки бевосита давлату ҳукумат ба шаҳрвандон пешкаш менамояд, бо роҳи амалигардии шаклҳои гуногуни таҳсил, масалан, дар муассисаҳои таҳсилоти миёна, олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, яъне дар зинаи магистратура, докторантура ва ғайраҳо ба амал бароварда мешавад. Албатта, ҷиҳати амалигардонии меъёри мазкури конститутсионӣ якчанд санадҳои меъёри ҳуқуқии дигар, фармонҳои президент, қарорҳои ҳукумат имрӯз амал мекунанд. Ва зарурат дар чист, ки мо имрӯз рӯ меорем ба зинаи магистратура ё ин ки яъне майли таҳсил дар зинаи докторантураро дорем? Акнун чун назар афканем, имрӯз таҳсили ҷавонон ва ба воя расонидани мутахассисони ба талаботи замон ҷавобгӯ яке аз ҳадафҳои асоситарини давлату ҳукумат ба шумор меравад. Ва албатта, пешкаш намудани онҳо ба талаботи бозори меҳнат имрӯз бисёр як дар сарманзари давлату ҳукумати мо қарор гирифтааст. Ва акнун ки ҷавонони мо имрӯз ташаббускор ҳастанд, соҳиб илму соҳибдониш ҳастанд ва мехоҳанд, ки яъне таҳсилро баъд аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар зинаҳои гуногун идома диҳанд, албатта, ин бисёр хушбахтиовар аст. Ва зарурат дар чист, ки мо имрӯз Баъд аз хатми, яъне таҳсилот дар муассисаҳои олии касбӣ, ҳадаф мегузорем, ки дар зинаи магистратура таҳсилро идома медиҳем. Албатта, ин барои пешбурди корҳои илмӣ, яъне илми тоҷикро муаррифӣ намудан, дар ҷодаи илм муваффақ гардидан ва то ин ки дар оянда тавонем, ки мақсадҳое, ки имрӯз давлату ҳукумат дар назди мо гузоштаанд, яъне ба он мақсадҳо ноил гардем. Ман дар курси дуюми факултети ҳуқуқшиносӣ таҳсил мекунам. Албатта, дар зинаи магистратура фаъолиятро идома дода истодам. Имрӯз шумо чӣ тавре ки гуфтед, ман барои чӣ ин зинаро интихоб кардам, рӯ овардам, гуфтан мехоҳам, ки имрӯз илм, дониш, хирад равшангари зиндагист ва танҳо шахси фозилу оқил қодир аст, ки дар ҷомеа бо ақлу заковат, бо идрокаш, бо донишаш нафъе бирасонад. Барои чӣ? Вақте ки давлату ҳукумат барои мо шароитҳои имконияти давом додани таҳсилро фаро овардааст ва мо метавонем имрӯз аз ин қадар имконияту шароитҳо истифода намуда, албатта, илми худро мукаммал намоем. Ман магистранти курси яки ихтисоси психология ҳастам. Ман риштаи бакалаври худро дар дигар ихтисос, яъне кори иҷтимоӣ, тамом кардам ва зинаи магистратураи барои ман нав буд, ихтисоси нав буд. Ман худро дар соҳаи нав дидам, бисёр чизҳоро аз худ кардам. Албатта, муаллимони соҳибтаҷриба ба мо дарс доданд ва ин барои ман як чизи нав буд, як навгонӣ овард, ки ман худамро дар зинаи дигар, яъне дар ихтисоси психология санҷидам. Пештар чӣ мехондед, хоҳари азиз? Ман дар ҳамин факултети фалсафа кори иҷтимоӣ мехондам. Кори иҷтимоӣ. Хуб, акнун дар олами психология ворид гардидед. Хуб, чиро дарёфт кардед? Олами психология умуман барои ҳар як инсон хеле муҳим мебошад. Маҳз донишҳои психологӣ ба мо имконият медиҳад, ки зиндагии мо хеле равшан, осон гузарад ва ман бисёр чизҳоро аз худ кардам, масалан, ки Махсусан барои занҳо. Махсусан барои занҳо. Ва ман аз худ кардам, ки чӣ тавр ба худам кӯмак расонам, чӣ хел ба оилаам кӯмак расонам, барои он ки бинед, ки ҳамарӯза мо ба стресс, изтироб, ҳолатҳои, масалан, агрессия дучор мешавем ва маҳз донишҳои психологӣ ба ман кӯмак кард, ки ҳамин чизҳоро ман бартараф созам. Ман Абдуллоева Хайрнисо, магистранти курси якуми факултети фалсафа, ихтисоси социология. Ман ин зинаро барои он интихоб намудам, ки бо ҷомеа сару кор кардан барои ман хеле пурифтихор аст ва мехоҳам, ки дар пешбурди кишвари азизам саҳмгузор бошам. Дар як соле, ки ман дар зинаи магистратура таҳсил намудам, бисёр чизҳоро аз худ намудам. Масалан, дар зинаи бакалавр ман агар ба назария бештар машғул будам, корҳои илмие, ки нависондам, бештар назария буданд, аммо дар зинаи магистратура дар як соле, ки ман таҳсил намудам, аллакай ба корҳои тадқиқотӣ, ба амалия сару кор гирифтам. Масалан, мавзӯъҳое, ки ман дар зинаи бакалавр онҳоро ҳамчун назария пешниҳод мекардам, дар зинаи магистратура ба онҳо иловаҳои хеле зиёд намудам, тадқиқотҳои илмӣ гузаронидам, дар таҷрибаомӯзӣ дар донишгоҳ гузаронидам, ҳамчун муаллима ба донишҷӯён дарс гуфтам, ки ин як қадами хеле калон дар пешрафти илмии ман буд. Зинаи магистратура аз дигар зинаҳои олии таҳсилот аз рӯи чандин хусусиятҳо фарқ мекунад. Якум хусусияти зинаи магистратура дар он аст, ки барномаҳое, ки дар зинаи магистратура ба донишҷӯён, ба магистратурон таълим дода мешавад, барномаҳошон хеле муфассал, мавзӯъҳо, илмҳои ба онҳо таълим дода мешавад, ки бештар донишҷӯёнро барои дар самти илм сафарбар кардан равона мешавад ва устодоне ба ин зина бештар ҷалб мешаванд, ки онҳо аз лиҳози илм, дониш ва унвон афзалияту бартарият доранд ва бештар мавзӯъҳои дар зинаи магистратура баррасӣ мешавад, ки аз ҷиҳати назариявӣ, методологӣ, системанокӣ ва барои минбаъда дар самти илм ҷалб намудани магистратурон ва пеши роҳи онҳоро кушодан дар ҷодаи илм таълим дода мешаванд. Бинобар ин, зинаи магистратура ягона зинае ҳаст, ки барои дар зинаи доктор PhD дохил шудани донишҷӯён ба онҳо тарзи нависондани мақола, тарзи нависондани рисолаҳои хатм ва аз усулу методҳои гуногуни илмию тадқиқотӣ ба илм муносибат кардан ва чӣ гуна аз навгониҳо Дар ҷодаи илм пешниҳод намудан кӯмак мерасонад. Ман магистранти курси дуюми ихтисоси психологияи Донишгоҳи миллӣ мебошам. Сабаби интихоб кардани зинаи магистратура дар ман барои он буд, ки дар якум дуюм соле ки буд, мо хеле фориғболӣ карда будем, чунки ё он ки шӯри ҷавонӣ буд дар сарамон, ё он ки ҳаваси дигар доштем, фикр намекардем, ки дар оянда бояд хубтар таҳсил намоем, аз устодон, яъне ҳар он чи ки ба мо лозим аст, аз устодон бигирем. Ва вақте ки донишгоҳро тамом кардем, ба зинаи магистратура қадам гузоштем, дар таҷрибаҳомӯзиҳое ки мо мегузаштем, вақте ки устодон дарс мегузаштанд, мо тамоман ба таври дигар назар мекардем ба гуфтаҳои устод, чунки аллакай, яъне, мафҳуми гуфтаҳои устодро дарк мекардем, маънои гуфтаҳои устодро дарк мекардем. Ва интихоб кардани ман психология ё ки ихтисоси психология барои он буд, ки бештар мехостам бидонам, ки одамон, яъне на симои одам ҳамеша гуфта наметавонад, ки дар қалби ӯ чи аст. Яъне шумо ба равони инсонҳо мехоҳед кор кунед? Бале, ҳамроҳи инсонҳо ва хусусан бо оилаҳо кор кардан мехоҳам. Ман магистри курси яки ихтисоси психологияи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошам. Сабаби дохилшавии ман ба зинаи магистратура, чунки бакалаврам дар зинаи психология тамом карда будам ва дар магистрам хостам, ки дар ҳамин зина идома диҳам. Сабаби дар зинаи магистратура идома додани ман дар он аст, ки чӣ гунае ки маълум аст, илм ин дарёи бепоён нест, ки ҳар қадар ки мо агар ба он ворид шавем, наметавонем ба пуррагӣ аз худ кунем. Ва психология бошад, вақте мо дар бакалавр онро таҳсил намудем дар ин зина, яъне имрӯза илми психология зиёда аз 44 соҳаро дорад, ки мо дар тӯли 4 сол натавонистем ба таври бояду шояд инро аз худ кунем. Ва ман хостам, ки боз донишҳои худамро сайқал диҳам. Аз ҳамин ҳисоб ба зинаи магистратура дохил шудам. Ва яке фарқияти дигар дар зинаи магистратура дар он мебинам, ки бештар ба мо устодони дар зинаи магистратура дарс доданд, ки унвонҳои илмӣ доштанд, бештар ба мо роҳнамоӣ карданд дар ин соҳа, бештар ба мо маълумотҳои зиёдтар доданд. Ва сабаби дигараш ин ҳамон барномаҳои таълимӣ аст, ки дар зинаи бакалавр мо бештар ҳамон фанҳоеро мехондем, ки баъзавӣ буданд, танҳо баъзавӣ буданд ва дар оянда ба мо дар кӯмак карда наметавонист. Корҳои илмӣ тадқиқотӣ он қадар кӯмак карда наметавонистанд. Ҳамчун мутахассис метавонистанд, вале ҳамчун муҳаққиқ наметавонистанд. Аз ҳамин ҳисоб, вақте мо дар зинаи магистратура таҳсил намуда истодаем, бештар ба фанҳое ба мо сару кор мегирем, ки ҷанбаи амалӣ доранд. Ва имрӯз психология, ки ҷанбаи амалиш дар Тоҷикистон пеш рафта истодааст ва мушкилотҳои зиёди психологӣ имрӯз дида мешавад, аз ҳамин ҳисоб мо бештар ба ҳамин ҷанбаи амалиш хостем бештар аз худ кунему бештар ҷомеаро омӯзем ва ба ҷамъият як нафъе аз худ боқӣ гузорем. Бинед, имрӯз агар як нигоҳи ҳадафгир созем, ҳар як магистранти дар ин ҷо ҳузур дошта бо як камоли хубу эҳтиром мавзӯъҳое ки имрӯз мавриди баррасии худ қарор медиҳад, онро қайд намуд ва дар таҳлилу ҳаллу мушкилоти он гузашт. Бинед, масалан, мо дар зинаи бакалавриат наметавонем, ки як мавзӯи мушаххасро таҳлил намоем, роҳҳои ҳалли онро пешниҳод кунем ё ки мушкилоти дар ин соҳа ҷой доштаро баррасӣ кунем. Ва имрӯз магистранти Донишгоҳи миллӣ метавонад, ки як мавзӯи мушаххасро ҳамчун як муҳаққиқи ҷавон, ҳамчун як олими оянда, яъне масъулият эҳсос карда, таҳлил намояд, баррасӣ кунад, мушкилотҳои дар ин ҷода ҷой доштаро, яъне хулосабарорӣ намуда, пешниҳод созад. Ин албатта хуб аст. Мо ин масъулиятро наметавонем, ки масалан дар 4 соли зинаи таҳсил пешниҳод намоем. Ман магистранти бахши якуми факултаи муносибатҳои байналхалқӣ ҳастам аз рӯи ихтисоси дипломатия ва сиёсати хориҷӣ. Гуфтанӣ ҳастам, ки вақте ки ба зинаи бакалаврият дохил мешудам, ман интихоб кардам омӯхтани забонҳоро. Аммо нафаре ҳастам, ки ҳам ба омӯхтани забонҳо ва ҳам ба илмҳои сиёсию дипломатӣ шавқу рағбат дорам. Бинобар ҳамин, баъди хатми ихтисоси англоараб дар ҳамин донишгоҳ, яъне дар Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, пардохтам ба дохил шудан ба зинаи магистратура. Ва аз ҳарду ихтисосам гуфтаниям, ки розӣ ҳастам ва миннатдор ҳастам, ки Донишгоҳи миллӣ барои мо, донишҷӯёнаш, барои мо, ҷавонон, шароитҳои хубе фароҳам овардааст. Ва инчунин қайд карданӣ ҳастам, ки шахсоне, ки ба зинаи магистратура дохил мешаванд ва мехоҳанд ба корҳои илмӣ тадқиқотӣ пардозанд, зинаи магистратура як пайроҳае мешавад, ки дар он роҳбарон, устодони баландихтисос ҳамчун роҳбар, ҳамчун ёрдамчии хубе барои онҳо кӯмак хоҳанд кард. Оё дар зинаи магистратура мушкилот ҳаст? Агар ҳа, барои бартараф сохтани он чӣ кор бояд кард? Ба зинаи таҳсилоти магистратура сафарбар кардан аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ бояд як ташвиқоту тарғиботи навро ба худ касб кунад. Чунки бинед, ки имрӯз дар аксари муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ на ҳама хатмкунандагони зинаи бакалавр хоҳиши интихоб карданро, интихоби таҳсилро доранд. Мушкилӣ аслан дар кафедраҳои тахассусӣ аст. Бояд 4 соле ки донишҷӯ таълим мегирад, аллакай мудирияти кафедраҳои тахассусӣ интихоб карда бошад, ки кӣ оянда дар зинаи таҳсилоти магистратура сафарбар карда мешавад. Бояд аллакай қабл аз баргузории аттестатсияи хатм довталаби зинаи магистратура омода бошад. Ин бар зиммаи кафедраҳои тахассусӣ аст, ки бояд интихоб кунанд. Албатта, барои якум нерӯи зеҳнии кафедраро мустаҳкам кардан, албатта ки бояд магистрро интихоб кунанд. Хуб, шумо гуфтед, ки масалан солҳои пештар шавқу майлу рағбати нафароне ки бакалаврро хатм мекарданд ба магистратура зиёдтар буд. Масалан, ва гуфтед, ки имсол шуморашон ба 500 нафар расидааст дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, ки бонуфузтарин донишгоҳи кишвар аст. Хуб, чӣ омил сар задааст, ки ҳамин гуна аст? Омили асосӣ, чуноне ки қаблан гуфтам, бо мақсади пурра кардани ҳамон диплом меомаданд. Аллакай аксарият фаҳмид, ки бояд нафаре ба ин зинаи таҳсилот равад, ки сирф ба корҳои илмӣ таҳқиқотӣ машғул шавад. Ин як омили камшавӣ аст. Дигар ташвиқоту тарғиботи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар ин самт шояд сусттар шуда бошад ва ташвиқу тарғибот ва ҷалб дар ин зина бояд бисёртар ва зиёдтар аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ карда шавад. Дар ин зинаи таҳсилот дар ду шакл аст, дар ду намуд аст: ройгон ва ғайриройгон, яъне буҷавӣ ва шартномавӣ. Аслан дар зинаи таҳсилоти бакалавр чӣ қадаре ки маблағ аст, аз ин камтар ҳаст маблағи таҳсил. Фикр мекунам, ки дар 2 сол он қадар маблағи таҳсил хароҷот намешавад. Ва ҳамчунин барои бо иқдоми Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои муҳассилини зинаи таҳсилоти магистратура аллакай стипендия, идрорпулӣ муқаррар карда шудааст, ки дар ҳамон 60% донишҷӯёне ки барои гирифтани стипендия пешниҳод карда мешаванд, муҳассилини зинаи таҳсилоти магистратура низ барои гирифтани стипендия пешниҳод карда мешаванд. Ин як ҳавасмандгардонӣ аст. Як чизи дигарро мехоҳам илова кунам. Тибқи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 декабри соли 2007 дипломи бакалавр ба дипломи мутахассис баробар карда шудааст. Аз солҳои аввале ки масалан мутахассисони мо зинаи таҳсилоти бакалаврро хатм мекарданд, ба ин ё он вазорату идораҳо ба кор сафарбар мегардиданд, як мушкилии ҷиддӣ дида мешуд, гӯё ки зинаи таҳсилоти бакалавр зинаи таҳсилоти олии нопурра бошад. Ҳолон ки қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 декабри соли 2007 таҳти рақами 650 дипломи бакалавр ба дипломи мутахассис баробар карда шудааст. Ва маҳз имрӯз он магистронеро мо мехоҳем ба донишгоҳ ҷалб кунем, ки магистрони тасодуфӣ набошанд. Ва агар авзои имрӯзаи сиёсии ҷомеаи ҷаҳониро бинед, он ҳатто давлатҳои хурде ки ҳастанд, танҳо ба воситаи илму дониш, техникаву технологияи муосир пешрафта метавонанд. Ҳатто дар минтақаи Осиё агар давлатҳои Малайзия, Сингапур, Индонезияро бинед, бабрҳои Осиё мегӯянд. Яъне танҳо ба воситаи дониш ва ба воситаи анамо корҳои илмӣ таҳқиқотии худ, ки ё коркард мекунанд ва дар минбаъда дар амалия онҳоро мебояд татбиқ намуд дар ҷомеа. Чунки ҳар коре ки шумо худ гуфта гузаштед, ки таҳқиқшаванда аст, агар дар ҷомеа нафъе надошта бошад, кор на он қадар зарур аст. Мо бояд, яъне ин иқдоме ки имрӯз шумо ин барномаро баргузор гардидед, ин як иқдоме ҳаст, ки боз метавонад, ки барои баланд бардоштани таҳсил дар зинаи магистратура як иқдоми ҷиддӣ бошад, чунки мо бояд бештар кӯшиш намоем, ки афзалиятҳои ҳамин таҳсил намудан дар зинаи магистратура ба ҳама фаҳмонем. Дар миёни донишҷӯён ин хел фикр ҳаст, ки бале, устодо гуфтанд, ки тамом кардани зинаи бакалавр ин баробар ба мутахассис аст. Ин дуруст, инам як таъсири худша расон, лекин вақте ки мо бо афзалиятҳои магистратураро мефаҳмонем, ки ба Соҳаи магистратура таҳсил кардан на танҳо барои корҳои илмӣ таҳқиқотӣ, яъне ки одамҳое ки нафароне ки мехоҳанд дар оянда олим шаванд, дар зинаи магистратура таҳсил кардан ин барои тамоми бакалаврҳо аст. Пеш аз ҳама зинаи таҳсил дар зинаи магистратура имкон фароҳам меорад, ки мутахассис ба таври томаш як мутахассиси рақобатпазир ба талаботҳои бозори меҳнат ҷавобгӯ бояд вай ташаккул меёбад дар зинаи магистратура. Рисолати муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ва дар баробари ин рисолати омӯзгор тарбияи мутахассисони баркамол барои иқтисодиёти кишвар ва берун аз он мебошад. Дар баробари ин рисолати омӯзгор таҳқиқоти ин ё он паҳлӯи норӯшан ва корнакардаи илм ба ҳисоб меравад, ки дар ин росто зарурати дар зинаҳои илмӣ таҳқиқотӣ магистратура ва докторантураи PhD постдокторантура таҳсил кардани ҷавонони мо ҳаст, то паҳлӯҳои норӯшан ва корнакардаи илми тоҷикро коркард кунанд ва ҷаҳониён эътироф кунанд, ба ҷаҳониён муаррифӣ кунанд, ки дар илми тоҷик чунин таҳқиқотҳо ба анҷом расонида мешавад, ки ин рисолати аввалин дараҷаи омӯзгорон ва кормандони илмии таҳқиқотӣ ба шумор меравад. Рисолати омӯзгор ё ки рисолати худи муассисаҳои олии касбӣ дар он аст, ки барои пойдории ҳар як давлат, миллат ё ки арҷ гузоштан ба ҳамун дастовардҳои аҷдодии худ, яъне омода намудани мутахассисон аст. Як олам сипос барои иштироки фаъол ва пешниҳоди андешаҳотон ва сипосҳои фаровони дигар ба шумо бинандаи азиз барои моро тамошо карданатон. Воқеан бояд ифтихор кунем, ки миллати соҳибтамаддунем, бузургоне дорем, ки воқеан чун бобои Рӯдакиву бобои Синову бобои Фирдавсиву ҳазорҳо ҳазорҳо абармардони дигар, ки дар ҳар самт воқеан ин барои мо насли ҷавон, барои рушди андешаҳои мо, барои рушди пешрафти зиндагии мо, барои рушди илми тоҷик воқеан заҳматҳои зиёд кашидаанд. Бад ин хотир фақат мебояд, ки илм омӯзем дар шароите, ки имрӯз дар кишвари офтобии мо ҳаст ва барои рушди ояндаи худ, зиндагии зебои худ заҳмат бикашем. Барору баракат дар хонадонатон то наздиктарин дидор, азизон, хайр.